дар шаҳри Исфара тамаҷҷӯҳии марди 42 соларо ошкор намуданд. гумонбаршуда бо таҳдиди паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда вобаста ба ҳаёти шахсӣ аз марди 66 сола маблағи пулӣ талаб кардааст. барои чунин кирдори ғалат нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ оғоз ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. майли ба даст овардани маблағи муфт бо роҳи тамаҷҷӯӣ Шаҳрванд Лазизов Ҳабибуллохуҷа Мадиброҳимович соли таваллудаш 1979 зода ва истиқоматкунандаи маҳаллаи Моҳпарии шаҳри Исфараро ахиран ба ҳайси гумонбари ҷинояти хусусияти тасарруфкорӣ дошта шинохта гардонид. шикояти марди 65 сола ба шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара асос барои коркардҳои оперативӣ нисбати Лазизов шудааст, хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ. гумонбаршуда санаи 6 июн дар ҳудуди шаҳри Исфара баъди ба даст овардани маълумот оиди муносибати байни ҳамдигарии марди 66 сола бо зани 40 сола сокинони шаҳри Исфара ва сабти видеоии вохӯрии онҳо бо таҳдиди тавассути шабакаҳои интернетӣ паҳн намудани маълумоти беобрӯкунанда 2000 сомонӣ талаб кардааст. من 200 300 ماهی فروختی من گفتم که من با پولی میتیم باید 2000 سومان ته گفتم اگه من پول باشم 2000 سومان ته گفتم. ҷарбдидаҳои ҷинояти тамаҷҷӯӣ шарти гузоштаи гумонбаршуда Лазизовро ба он хотир қабул карданд, ки паҳн гаштани маълумотеро дар бораи ҳаёти шахсӣ намехостанд. санаи 7 июн дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба ҳаракатҳои ҷиноятии Ҳабибуллохуҷа Лазизов нуқта гузошта шуд. ӯ баъди гирифтани маблағи пулии 600 сомонӣ дастгир карда мешавад. бо оғоз гардидани парвандаи ҷиноятӣ нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.